раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар Чин масъалаи тавзеҳи долонҳои транзитӣ ва модернизатсияи гузаргоҳи Қул-Мақарасу баррасӣ намуд. Тибқи иттилои дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ин масъала дар мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо ноиби раиси Чин Хан Чжэн ба миён гузошта шуд. Аз масъалаҳои меҳварии мулоқот масъалаи татбиқи лоиҳаҳои роҳу нақлиёт арзёбӣ гардид. Оғози татбиқи марҳилаи дуюми роҳи мошингарди Душанбе-Қалма ва васеъ кардани ҷуғрофияи алоқаи ҳавопаймоӣ байни кишварҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буданд. Баррасии масъалаи парвозҳо дар ҳолест ки ахиран хабар дода шуд, аз 18 май парвозҳо миёни шаҳри Сианчин ва Душанбе оғоз мегардад. Ҳавопаймои Сиан-Урумчи-Душанбе ҳар рӯзи панҷшанбе амалӣ мегардад. Тавзеҳ дода шуд, ки ҳавопаймо аз Сиан соати 19:05 ба вақти Пекин парвоз карда, рӯзи ҷумъа соати 24:55 ба вақти маҳаллӣ ба Душанбе мерасад. Парвози баргашт рӯзи шанбе соати 1:35 ба вақти Пекин сурат гирифта, ҳавопаймо бояд соати 12:30 дар Сиан фуруд ояд.